ассалому алайкум ҳамкасбон ва табибони мушфиқу меҳрибон. ростӣ ҳамин қадами шумо бошаду ҳамин қадами шуморо ман буста кунам. ҳазор раҳмат ба табибон дар ин рӯзи сахтӣ, дар ин рӯзи вазбинӣ ҳамроҳи халқ ҳастанд. ҳамин пои шумо болои сари мо. ҳазор раҳмат ба духтурони ваҳдат, духтурони ҳисор, табибони истиқлол, табибони якум советскӣ, табибони кулобшаҳр, табибони тамоми ҷумҳурӣ, касоне ки имрӯз бо халқ ҳамроҳ ҳастанд, дар кӯмаки халқ ҳастанд. ҳазор раҳмат ба шумо ва ба он табибоне ки имрӯз халқ ба онҳо муҳтоҷанд, бо бонаҳои гирехтанд. имрӯз рӯзи сахтӣ дар ҳамроҳи халқ нестанд, гирехтанд, бо баҳонаҳое дар ҳар як кунҷе ба ҷо шидан. бовар ки ман шармам меояд. дар рӯзҳои тинҷӣ ин халқ барои шумо дар кор буд. барои шумо ин халқ дар кор буд. имрӯз рӯзи сахтӣ омада халқ, шумо ҳар ҷо гирехтаен, рафтаен. ин айб нестае, шарм нестае. бо кадом виҷдон имрӯз халқ ба ин формаи мо эҳтиёҷ дорад? не ки ту гирехта дар ким ҷо ба ҷои. барои чӣ намести имрӯз биёй дар қатори мо бестӣ ба ин халқ кӯмак кунӣ? барои чӣ? ӯ кимдик сина мезадӣ, ӯ куҷо шид? на танҳо дар беморхонаи мо, ба гӯши мо мерасад ки дар тамоми беморхонаҳо баъзе нафарҳо тарсида гирехтанд. ин кори табиб нест. доктор Амақилов, мумкин аст иҷоба ина фелшер мусафед нафақахир 4 шабона рӯзӣ пеши набераҳо фарзандо хона нарафта. нафақахир ин айб нестай ки духтурони ҷавон аз кор метарсанд. ин айб нест. рӯзадор аст, рӯзадор. иммунитет мега паст боша мегрезанд. иммунитети ин мусафед паст нестай. имрӯз дар бари мо ҷавонон ҳамин мусафед чихтай. 4 шабона рӯз, дар 4 шабона рӯз 8 соат хоб кардага, дар 96 соати корӣ 8 соат хоб кардаг. 8 соат. 88 соати дигар ҳамин одам чих ба халқи миллат хизмат кардаг. чӣ хел ҳамин хел ҷавонмардон охи дигар чӣ бигӯ ман ақлам. ҳамин доктор, ҳамин каскал, ҳамин ачкии тира бикаш, ҳамин мардум қаҳрамони худша бибинам. ранги дигаро буздиловори нагрезанд. бикаш ан ақлам. бикаш. ин мусафед нафақахир. инам имрӯз нафақахир кор кеса ҷавоно ай кор гирехтанд. ҷавоно ина марҳамат, ина нафақахир. доктор мо дар халқ хизмат мекунем. иншоалло ба хоҳиши Аллоҳ ҳамин сахтиҳо ҳамин чизо мероем мирем. ма боварӣ дорем ки дигар табибон ҳамчун ман ба халқ хизмат мекунам. мо дар хизмати халқ. саломат бошед. ман шуморо бигардим, раҳмат калом. ба як чӣ гӯям охи? дар амғили падар бобои мо мешава. имрӯз чӣ ба халқ хизмат кардесай, баъзе номардо ай кор гирехтанд. ту миёй рӯзи дигар ҳамаи тинҷӣ мешава, иншааллоҳ. ҳамаи тинҷӣ мешава. ту рӯзи дигар миёй. ман туро суол метум, дар ин рӯзи сахтӣ ту дар куҷо будӣ?
با کدام روح بر روی من نگاه میکنی؟ چی جواب میگوی؟ چی جواب میگوی؟ میگوی من گریختم. این برای طبیب عیب است. مردم تاجیکستان گفتنیم که من روز اول در خدمت شما بودم و دیگران بودن. امروز بعضی طبیب های ما خدمت صافدلانه کردن، امروز در بستر بیماری هستن بعضیشان و آنها شفای کامل، شفای عاجل. میگم رحمت به آن طبیبایی که امروز خیلی با تب بلند در بستر شدگان. هزار رحمت برای خدمت های شما. این سخن های ما به شما سخت نرسید، به شما تماما علاقمندی ندارد. اون به آنهای علاقمندی دارد که آنها خودشون میدونن. از خلق التماسون میکنیم، خواهش میکنیم که در جاهای جمعیتی نقاب بندن، به نقاب نگردن. التماس میکنیم خدا نگهبانتون. ما با شما هر قدر که میتونیم از اون میرسه به شما خدمت میکنیم. رحمتی کلام. خدا نگهبانتون. ما شما را دوست می‌داریم مردم. ما شما را دوست می‌داریم. ما هم پدر داریم، مادر داریم، ما هم فرزند داریم. ما شما را به مانند پدر و مادر، به مانند فرزند من همین خیر میدونم. من دیگران را همین خیر میدونم. خدا نگهبانتون.